ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Мо бошад наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Топови ҷангори вазни ним сабуки UFC Диего Лопес боварӣ дорад ки ғалаба дар муҳориба зидди Брайан Артега ӯро яке аз довталабон барои камарбанд мекунад. Артега аллакай чанд сол шуд ки дар UFC баромад мекунад ва танҳо дар муҳориба зидди чемпионҳо шикаст хӯрдааст. барои ҳамин ман дар даст имконияти калон дорам. фикр мекунам ки имконияти соҳиби муҳорибаи унвонӣ шудан хеле калон аст, агар ки ман ғалаба ба даст биёрам. агар ки ман чунин ҷангвар ба монанди Брайан Артегаро шикаст диҳам, пас дар баландии рейтинг ҷой мегирам ва бешубҳа ман яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд мешавам. агар ғалабаи фаврӣ ба даст биёрам, чӣ гуна ки ман ин корро дар муҳорибаҳои гузаштаам карда будам, пас бешубҳа арзандаи муҳорибаи унвонӣ мешавам, гуфтааст Лопес. хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Диего Лопес ва Брайан Артега рӯзи 30 июн дар турнири UFC 303 баргузор мегардад ва ҳардуи онҳо ин муҳорибаро дар муддати кӯтоҳ қабул карданд. мураббии Ислам Махачев Хавьер Мендес эълон карда гуфт ки Хабиб Нурмагомедов дигар ҳар даъфа дар кунчи Ислам Махачев ҳузур мекунад. пеш аз муҳориба бо Порие, Хабиб ба ман гуфт ки дар кунчи Ислам ва боз дигар бачаҳо ҳузур мекунад. ӯ ягон вақт гуфтагӣ набуд ки ин корро бас кардааст. ӯ танҳо ба мо гуфт ки мехоҳад ки бо оилаи худ вақти зиёдтар гузаронад. ҳозир бошад Хабиб ба ман мегӯяд ки хеле шод аст ки дар кунчи Ислам иштирок кард. Хабиб ба ман гуфт ки дар ҳамаи муҳорибаҳои дар пеш истодаи Махачев дар кунчи ӯ ҳузур мекунад ва ин суханони Хабиб маро шод кард, хеле шод кард ки чунин инсон ва мураббии хуб дар бари ман меистад, гуфтааст Мендес. ва дӯстон бояд гуфт ки ҳузури Хабиб дар кунчи Ислам шанси ғолиб шудани ӯро боз ҳам зиёдтар мекунад. ҳатто дар муҳориба зидди Дастин Порие, чӣ гуна ки Дэниел Кормие гуфт дар яке аз раундҳо, Дастин ба Ислам ишора кард ки биёд дар стойка ҷангем ва Ислам розӣ шуд. лекин вақте ки раунд ба анҷом расид, Хабиб дар рӯ ба рӯи Ислам истода ба ӯ дод зада гуфт ки ту чӣ кор карда истодаӣ, чӣ гуна боз зарбазанӣ. ӯро ба замин афтон ва дар он ҷо кори худро ба анҷом расон ва ҳамин гуна Ислам Дастин Пориеро ба замин афтонд. аз ҳамин сабаб дӯстон ҳузури Хабиб дар кунчи Ислам шанси ғолиб шудани ӯро боз ҳам зиёдтар мекунад. дӯстон, рӯзи 22 июн дар турнири UFC Fight Night мо шуморо муҳорибаи ду варзигари тоҷик Мухаммад Наимов ва Муин Гафуров интизор аст. ин турнир дар Арабистони Саудӣ мегузарад. барои ҳардуи варзигарони мо ин муҳорибаҳои хеле муҳиманд. барои Муин дар UFC истодан ғалаба дар кор аст. ана Муҳаммад бошад имконият дорад ки дар рейтинг ҷой гирад, агар ки ғалабаи дурахшон ба даст биёрад. барои ҳамин ба ҳардуи варзигарони тоҷик ғалаба хеле муҳим аст. ва дӯстон, дар ин рӯз, яъне рӯзи 22 июн, боз як тоҷики машҳури бебохти дигар баромад мекунад ва ин ҷангвар Сарвар Хомидов аст, ки ӯ сеюм муҳорибаи худро дар ташкилоти Беллатор мегузаронад. Сарвар Хомидов рекорди беҳтарин 15-0 дорад ва рӯзи 22 июн дар Ирландия дар турнири Беллатор зидди варзигари бразилӣ Марсели Силва муҳориба мегузаронад. барои ҳамин дӯстон мо шуморо се муҳорибаи беҳтарин аз се варзигари маъруфи тоҷик интизор аст, ки мо ба ҳар се онҳо ғалабаҳои дурахшон ва асос беосеб орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳоятонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.